сокини 90-солаи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ Сафарали Палвонов айёми пириро ҳам мисли ҷавонон меронад, зеро ӯ аз айёми бачагӣ то ба имрӯз ба тарбияи ҷисмонӣ машғул шуда солиму бардам мебошад. Бобои Сафаралиро чанд рӯз аст ки субҳгоҳон дар майдони варзишии ҷавонии шаҳри Бохтар мебинем ки машқу тамрин ва обутоби бадан мекунад. Зимни суҳбат аён шуд ки ӯ дар шаҳри Бохтар барои хабаргирии набирагонаш дар хонаи писараш меҳмон аст. Бобои Сафаралӣ мегӯяд ҳар куҷое ки равад имкон ёфта ҳатман машқ мекунад. ӯ дар ин маврид ҳеҷ танаффус надорад. ман райони Амадонӣ мешам. дар райони Амадонӣ чанбиру чӣ кардагим, ина ба меҳмонӣ омадам, дар хонаи фарзандам ба варзиш машғулам. омадам дидам наиҷа турник варзиши давидан ҳамаро намиҷа ишон додесам ки ами ҷавонони мо, ами хешаннасли ма ина думани 90 акы қаб зада рафтесем, варзиш ами хел нағз мебинем, саҳарё мехезам 100 та нажимани мезанам дар хунам. хуб турника то 15 та мезанам, 7-8 ин ҳамсари саломатим соз. ҳозир ма то ҷое ки буи медавам, мепарам ин ҳамсари. усни агарот мерам ҳамҷа турник да бозӣ мекунам. Сафарали Палвонов мегӯяд ки ҳарчанд синаш ба 90 расида бошад ҳам, аммо тану бозуаш ҷавон аст, чунки ӯ ягон рӯзи худро бе варзиш тасаввур карда наметавонад. рафти машқу тамрини бобои Сафаралӣ хеле диққатҷалбкунанда аст. ӯ мисли навраси 18-сола пурҳаракат буда дилдодаи тарбияи ҷисмонӣ мебошад. ин марди хират ба насли наврасу ҷавон тавсия медиҳад ки ба варзиш машғул шаванду мисли ӯ дар пирӣ дарди баданро набинанд. касе ки ба варзиш машғулай ҳама вақт солими хуб дора. касоне ки мехоҳад ки вақти хушо солим боша, бардам боша, ранги меина ба меҳмонӣ гиҷое бирава, хушай нишон бута бирава, ами ёшоро чӣ кина ба варзиш машғул боша. Аллоҳ акбар. саломат бошӣ бобӣ. бобои Сафаралӣ таномандии худро дар машқи пагоҳирӯзӣ, ҳаракати ҷисмонӣ ва тарзи ҳаёти солим медонад. вай шиёри ба варзиш қарини дарди бадан набиниро ҳақ шуморида ин роҳи тандурустиро ихтиёр намудааст. гузориши Парвези Хуршед барои барномаи иттилоётии хабар аз шаҳри Бохтар.